барномаи тавбао аз хитои заказ кардан. Салом алайкум дӯстон. Барномаи тавбао яъне аз хитои заказ кардана ба шумо роҳи аз ҳама дурустша нишон медиҳам чӣ хел скачат кардан лозим. Видеоро стоп карда подписия лайка монда то охир тамошо кунед. Ба Play Market медароем. пеш аз скачат кардани барномаи тавбао аввал ба настройкаи Play Market медароем. Play защитада медароем. нигоҳ кунед аз ман аллакай хомӯш карда шудааст. шумо ҳам бояд хомӯш кунед. аввал хомӯш мекунем, барномаро скачат мекунем, баъдан бо метавонем ки гирён кунем. барои дар настройка медароем, бологира нигоҳ кунед. аз шумо ҳама хел гирён ҳастад. мо бояд дирак хомӯш кунем. ҳамида меҷиқем. тамом мо Play защитаро хомӯш кардем. яъне вақте ки барномаи тавбаро скачат мекунем, ягон проблема роҳи моро намегирад. назад меравем ва барномаи тавбаро скачат мекунем. дар поиск тавбао менависем. ҳамиҷода шумо установид менависа. установидро меҷиқем, скачат мешава. каме интизор мешавам ки барномаи мо скачат шавад. аллакай барномаи тавбао скачат шид. дар онш медароем открит мекунем. тамом барномаи тавбао скачат мешавад. баъди ҳами боз Play Market медароем, Play защитаро гирён мекунем. барои Play Market медароем. дар блоги меҷиқем. Play защитада меҷиқем. выключить карда наштагиай. выключить меҷиқем. тамом Play защита гирён шид. ин бошад даруни программаи тавбао. шумо метавонед ки ҳама молу маҳсулотро аз инҷо заказ кунед. барои заказ кардан аз хитои Турсия Америка метавонед ба WhatsApp ё Telegram мо нависед. мо ба шумо ба ҳама нозикиҳояш нишон дода то якум заказ ба дастатон расидана кӯмак мекунем.